ассалому алайкум дӯсто бародаро, бо шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Сидиқ, шомадаи ба шабакаи оламӣ. Шахсоне мехоҳанд билетҳои арзони ҳавопайморо дастрас кунанд, пас ба ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва аз номи оламӣ салом расонед. Нашод гарантия бародарон, ма шумода гарантия медиҳам ки вақте ки шумо билета харидорӣ мекунед, забонхати маро ба шумо медиҳанд. Дар ҳамун ба ғарзаи билет забонхати маро медиҳанд, дар ҳамун забонхат нависагӣ аст ки ман Хоҷаев Муҳаммад Сидиқ, агар ҳамин билети шумо ягон мушкилӣ пайдо шава, масалан фалшиви бироя, ман ҷавоб мегӯм. Шумо ҳамин қоғаза то вақти парвоз кардантон ҳамин забонхати мара ва имзои мара гум намекунед. Ин мешава шумода гарантӣ. Шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, пас ба ин рақамҳои ма бо тариқи имо, WhatsApp, Viber равон кунед. Инак якумин мошин Mercedes сечка, рангаш бошад сиёҳ, кузаш бошад седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.8, бензин, газ евро 4, соли бароришаш 2000. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. нархаш бошад 58 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. диққат! мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. метрои Перво, Opel Astra G, кузаш бошад седан, объеми мотораш 1.6, танҳо бензин, коробкаш механик, соли бароришаш 1997. нархаш 85 000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак сеюмин мошин Nexia, рангаш кабуд, кузаш боша седан, коробкаш механик, Германия, мотораш боша 1.6, танҳо бензин, мотораш тоза, соли бароришаш 1995, нархаш боша 14 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes S Classic дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. рангаш чӣ гунае мебинед сурх, кузаш бошад седан, коробкаш механик, мотораш 1.8, танҳо бензин, соли бароришаш 1998. мошин срочни фурӯшия, боз кредит гирифта мешавад. нархаш 45 000 сомонӣ. рақамҳои барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes E-Classic дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кузаш седан, приводаш задний, коробкаш механик, рангаш кабуд, газ, бензин, мотораш 2.4, соли бароришаш 1996. мошин дар беҳтарин ҳолати техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. боз дар пеши мошин савдо карда мешавад. боз кредит ҳам дода мешавад. пешпардохт 8250 сомонӣ. нархаш бошад 27500 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак Opel Astra F дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш серебрис, газ, бензин, кузаш боша седан, объеми мотораш 1.8, коробкаш механик, соли бароришаш 1994. боз алиш карда мешавад. боз Zefira, нархаш 16 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.